дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон чорабинии илмии дурахши илм баргузор гардид. Ин иқдом бо мақсади дастгирӣ ва рушди тақвияти иқтидорҳои таҳқиқотии донишҷӯён раҳондазӣ шудааст. Дар чорабинӣ беҳтарин лоиҳаҳои инноватсионӣ, корҳои илмии тадқиқотӣ ва ғояҳои эҷодии донишҷӯён ба муҳокима гузошта шуданд. роҳбарияти донишгоҳ баргузории чунин чорабиниҳоро муҳим ҳисобида, онҳоро воситаи баландбардоштани сатҳи тафаккури илмии ҷавонон арзёбӣ намуд. маҳфили навбатӣ чун ҳамешагӣ таҳти роҳбарии муовини ректор оид ба илм ва инноватсия Муқимов Қутбиддин Мирзоҷонович ва инчунин ширкати ташаббускории чорабинии навбатӣ декани факултаи иқтисоди рақамӣ ва технологияҳои инноватсионӣ Темурбекова София, директори китобхонаи илмии донишгоҳ, сардори шуъбаи иттилоот ва нашрия, мудирони кафедраҳо, модераторон ва донишҷӯёни фаъоли ҳамаи факултаҳо баргузор шуд. сараввал муовини ректор оид ба илм ва инноватсия Қутбиддин Муқимов баромад намуда изҳор дошт, ки ҷаҳони муосир ногузир ба марҳилаи нави илму техника ворид гашта истодааст. имрӯз зеҳни сунъӣ яке аз самтҳои муҳими иқтисоди рақамӣ ба шумор рафта дар ҷаҳон ба таври бесобиқа рушд мекунад. таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ин масъала пайгиронаву ташаббускорона буда. ин аст ки маҳфили имрӯзаи дурахши илм маҳз ба ҳамин масъалаи актуалӣ бахшида шуд. сипас баромади донишҷӯи курси чоруми ихтисоси технологияҳои иттилоотӣ ва идора дар иқтисодиёти факултаи иқтисоди рақамӣ ва технологияҳои инноватсионӣ Орзуев Исмоил дар мавзӯи зеҳни сунъӣ ва нақши он дар ҳаёти ҷомеа шунида шуд. нотиқ дар оғоз пейромони мафҳуми зеҳни сунъӣ маълумот дода изҳор дошт, ки зеҳни сунъӣ ба ҳайси яке аз соҳаҳои компютер ба эҷоди системаҳое машғул аст, ки онҳо барои қобилияти иҷрои вазифаҳое ҳастанд, ки маъмулан ақли инсониро талаб мекунанд. аз ҷониби баромадкунанда таъкид гардид, ки имрӯз зеҳни сунъӣ яке аз самтҳои пешрафти илму технология ба ҳисоб меравад ва дар тамоми ҷаҳон бо суръат рушд карда истодааст. ин нави технология кори инсонро осонтар намуда ба рушди иқтисод, беҳбуди хадамоти тиббӣ, пешрафти соҳаи маориф ва ҳалли масъалаҳои рӯзмарраи ҷомеа мусоидат менамояд. тавре мушоҳида мешавад, зеҳни сунъӣ тадриҷан ба як қисми ҷудонашавандаи ҳаёти имрӯзаи мо табдил ёфтааст. исмоил Орзуев қай намуд, ки бо вуҷуди ин ҳама имкониятҳо мушкилоти ҷиддӣ низ вуҷуд доранд, ки бояд ба онҳо аҳамияти махсус дода шавад. барои он ки зеҳни сунъӣ ба манфиати ҷомеа бештар хизмат кунад, зарур аст, ки истифодаи он таҳти назорати қонун, қоидаҳои ахлоқӣ ва талаботи амниятӣ қарор гиранд. мутахассисон ва олимон бояд дар ҳамкорӣ роҳҳои дурусти ҳифзи маълумоту ҳуқуқии инсонро мустаҳкам намоянд. агар зеҳни сунъӣ ба самти дуруст равона шавад, метавонад ба рушди иқтисод, баланд шудани сатҳи зиндагӣ ва пешрафти илму фарҳанг мусоидат намояд. дар қисмати музокиравӣ декани факултаи иқтисоди рақамӣ ва технологияҳои иттилоотӣ София Темурбекова зикр намуд, ки дар замони муосир зеҳни сунъӣ ҳамчун як абзори муҳими технологӣ ба ҳаёти ҷомеа ворид шудааст, ки ба системаҳои компютерӣ имкон медиҳад, ки то вазифаҳои зеҳниро аз қабили омӯзиш, таҳлил ва қабули қарорҳо, ки дар ҳама соҳаҳои ҳаёт аз тиббӣ то иқтисодӣ ва маориф нақши муҳим мебозанд, иҷро намояд. ин технология на танҳо пешрафтро суръат мебахшад, балки ҳамзамон мушкилоти навро низ ба вуҷуд меоварад. бо ҳамин мақсад имрӯз мо бартариятҳо ва мушкилоти зеҳни сунъиро дар пешрафти ҳаёти ҷомеа баррасӣ намудем, то фаҳмем, ки чӣ гуна он метавонад ҷомеаро ба сӯи ояндаи беҳтар равона созад. дар интиҳо донишҷӯёни факултаҳои иқтисоди рақамӣ ва технологияҳои инноватсионӣ, фаъолияти гумрукӣ ва амнияти иқтисодӣ, молия ва қарз, муносибатҳои иқтисоди байналмилалӣ, ҳисобдорӣ ва омор, иқтисод ва идоракунии давлатӣ ба баромадкунанда саволҳо дода посухҳои қонеъкунанда гирифтанд. мубоҳисаҳои гарму самимӣ ва кунҷковие, ки дар миёни донишҷӯён сурат гирифт, андешабарангез ва хотирмон буд, зеро илм аз баҳс мустаҳкам мешавад.